салом бинандагони меҳрубон ва хуш омадед ба барномаи сархати рӯйдодҳо ки ҳама рӯза дар ҳамин вақт пешкаши шумо мешавад. имрӯз 21 апрел аз он мегӯем ки Тоҷикистон дар 3 моҳи соли равон ба ҳамсоя кишварҳо ба маблағи беш аз $7 миллион барқ фурӯхтааст. Украина ба Русия пешниҳод кардааст ки сарнавишти бошандагони шаҳри Мариупolро бидуни шартгузорӣ дар сари мези музокирот ҳал кунанд ва боздоштии садҳо муҳоҷири корӣ дар шаҳри Екатеринбург дар пайи рейди Густур 10 мавзӯи ахбори озодиро низ муаррифӣ мекунад. Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон хабар медиҳад, ки дар кишвар бар асари боришоти зиёди дирӯзу имрӯз сатҳи оби рудхонаҳо баланд рафта боиси фаромадани селу сангрезӣ шудааст. Аз ҷумла аз субҳи имрӯз дар шоҳроҳи Ваҳдат, Рашт, Лахш сел фаромада барои як муддат боиси баста шудани роҳ гардид. Дар маҷмӯъ то 25 апрел дар саросари кишвар борону раъду барқ дар назар аст. Дар робита ба ин аз сокинон дархост мешавад, ки аз чаронидани чорво, ҷамъоварии ҳезум ва шикор худдорӣ намуда кӯдаконро ба ин корҳо ҷалб накунанд. баъди анҷоми зарбулаҷали Русия дар бораи таслимшавии сарбозони бандмонда дар муҷтамаи саноатии Азовстали Мариупол, раҳбарони ҳайати музокиракунандаи Украина пешниҳод карданд, ки дар ин шаҳри муосирашудаи шарқи Украина як даври вижаи музокирот миёни Русия ва Украина барпо шавад. Михаил Подоляк, ёвари президенти Украина ва раҳбари ҳайати музокиракунандаи ин кишвар гуфт, ҷониби онҳо ҳозир аст бидуни кадом шарте сари мизи музокирот нишинад. То ҳол Москав ба ин пешниҳод посух надодааст. рӯзи 20 апрел дар вақти муқаррар намудаи Русия ягон сарбози украинӣ таслим нашуд ва касе ҳам аз афроди мулкӣ бандмонда дар Азовстал аз қароргоҳи ин корхонаи бузург берун набаромад. муовини сарвазири Украина Ирина Веришук мегӯяд, дирӯз ҳамагӣ 4 автобус бо паноҳҷӯён аз шаҳри муосирашудаи Мариупол берун шуданд. Президенти Украина Володимир Зеленский мегӯяд, дар шаҳри Мариупол вазъи сарбозон ва мардуми мулкӣ даҳшатбор аст. дирӯз фармондеҳи низомии нирӯҳои Украина дар Азовстал гуфт, агар ба онҳо кӯмак нарасад, шояд ин рӯзи охирин ва ё соатҳои охирини ҳаёти онҳо бошад. додгоҳи ноҳияи Шоманси рӯзи Душанбе ба баррасии шикояти як сокини пойтахт нисбати шабакаҳои барқии шаҳри Душанбе пардохтааст. Даъвогар мегӯяд, пули барқи ӯ барзиёд ҳисоб шудааст. солҳост ки баҳси сокинону мақомот дар бораи гаронии нарх, дуздӣ, напардохтан ва барзиёд ҳисоб кардани пули барқи истифодашуда идома дорад. ҷузъиётро дар ин бора 3 соат пас дар барномаи ахбори озодӣ мунтазир бошед. зимнан Тоҷикистон дар 3 моҳи аввали соли ҷорӣ ба маблағи беш аз $7 миллион нерӯи барқ содирот кардааст. Ба қавли ширкати барқи Тоҷик, дар мавсими тирамоҳу зимистон барқ дар ҳаҷми хеле кам, яъне 40 мегаватт танҳо ба Афғонистон интиқол дода мешавад. интизор меравад, ки аз аввали моҳи апрел ҳаҷми рӯзонаи интиқол ба Афғонистон то 400 мегаватт афзоиш ёбад. ҳамчунин бо фарорасии фасли баҳор фурӯши нерӯи барқи Тоҷикистон ба Ӯзбекистон оғоз мешавад. Афғонистон барои ҳар киловаттсоат барқ беш аз 4.5 сент ва Ӯзбекистон 2.5 сент медиҳад. ин ҳам дар ҳолест, ки таъмини мардум ва корхонаҳо бо барқ яке аз мушкилоти асосии ҳукумати Тоҷикистон мебошад, чун ба қавли мунаққидон бо вуҷуди бунёди нерӯгоҳҳои зиёд то ҳол буҳрони энержӣ ҳалли худро дар кишвар наёфтааст. хабаргузоришҳо дар ин бораро метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ пайдо кунед. дар натиҷаи рейди Густурдае, ки дар шаҳри Екатеринбург аз ҷониби мақомоти интизомии вилояти Свердловск анҷом шуд, беш аз 600 зодагони Осиёи Марказӣ боздошту ба шӯъбаи пулис интиқол ёфтанд. дар навори видеое, ки раёсати корҳои дохилӣ аз лаҳзаи аблаваи муҳоҷирон нашр кардааст, дида мешавад, ки дар миёни дастгиршудаҳо тоҷикон зиёданд. тафтиш маълум кардааст, ки 42 нафар аз ин муҳоҷирон дар Русия ғайриқонунӣ ба сар мебаранд. нисбати ҳамаи онҳо парвандаи маъмурӣ тартиб дода шуд. 13 нафарашонро аллакай 2000 рублӣ ҷарима баста амр доданд, ки аз Русия хориҷ шаванд. то замони депортатсия онҳо дар боздоштгоҳи муваққатии шаҳрвандони хориҷӣ дар шаҳри Екатеринбург хоҳанд буд. ба гуфтаи сухангӯи пулиси вилояти Свердловск, ин гуна рейдҳо минбаъд низ дар якҷоягӣ бо нерӯҳои омон маркази мубориза бо ифротгароӣ, маводи мухаддир ва бахшҳои муҳоҷират баргузор мешаванд.
در حالی که اکثریت مهاجران توجیک میگویند از ریت‌های دائمی در روسیه خسته شدند، مقامات توجیک بازار کار را در کشورهای دیگر میجویند. خدمات مهاجرت و سفارت بریتانیا در تاجیکستان چند وقت پیش اعلام کردند که برای کار در بخش کشاورزی بریتانیا به کارگر نیاز دارند. در اعلان‌ها شرط و شرایط از جمله سن و سال، دانستن زبان و معاش ذکر شده بود. تا به امروز چند نفر برای کار در این کشور ثروتمند اروپایی حجت پیشنهاد کردند. همکاران ما این موضوع را به بررسی گرفتند و شما امکان دارید در برنامه اخبار آزادی گزارش را تماشا کنید. امسال در مکتب‌های تاجیکستان سال خوانش 1 ایون جنببست می شود. وزارت معارف میگوید تحصیل برای صنف 1 25 می به پایان می رسد. امتحان خوانندگان باشد از 3 تا 20 ایون صورت می گیرد. در گذشته در تاجیکستان تحصیل مثل دوران شوروی سابق روز 25 می جنببست می شد و زنگ آخر هم در همین روز صدا می داد. ولی وزارت معارف و علم این سنه را برای خردسالان تا 7 ایون و برای صنف‌های بالایی تا 14 ایون دراز کرد. اکثر والدان در شهرها و دهه‌های تاجیکستان شکایت داشتند که تحصیل در اوج گرمی برای فرزندانشان سخت است و باید آنها به تعطیل تابستانه فرستاده شوند. بینندگان گرامی، در این قسمت برنامه برای شما درباره قرب اسعار خارجی در تاجیکستان معلومات میدیم. امروز قرب روبل روسی نسبت دیروز 4 سومانی بالا رفته. طبق نشان دهنده بانک ملی 1000 روبل رسا 158 سومانی می باشد. ارزش $1 12 سومانی و 50 درم و 1 یورو 13 سومانی و 54 درم تعیین شده است. بینندگان گرامی، ساعت 16 به وقت دوشنبه و 14 به وقت مسکو فرصت نشر اخبار آزادی است. من شما را تا ملاقات نوبتی همان که پگاه می شود به خدا میسپارم. خود را احتیاط کنید.